Дар масъалаи он ки оё ин Даҷҷол ҳаст ё баъд пайдо мешавад дар охир замон, ихтилофҳо бениҳоят зиёд ҳастанд. Баъзе аз уламо мегӯянд, ки Даҷҷол аллакай ҳаст, амал карда истодааст, аммо ҳоли замони ошкор зоҳир шуданаш нест, яъне ошкор зоҳир гаштаву, наъузу биллоҳ, даъвои масиҳият ва баъдан даъвои худоӣ накардааст. Баъзи дигар мегӯянд, не, Даҷҷол фарзанди замони худ аст, дар асри худ, дар замони худ, ҳамо қабл аз вуқӯи қиёмат таваллуд мешавад, зеро Паямбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ӯро ҷавон гуфтааст, гуфтааст: «Иннаҳу шабун қатат». Даҷҷол як ҷавон аст, ҷавони ҷингиламӯй, мӯшай сараш мона, ай шадиду ҷаъда, мӯи сараш бисёр ҷингила аст, ҷавон аст. Дар баъзе ривоят омадааст, ки ҷавони 30-сола аст. Пас мегӯянд, агар таваллуд шуда бошад, баъд и чанд сола шуда кай пайдо мешавад, кай зоҳир мешавад? Як олиме таҳқиқоти бисёр зиёд бурдааст. Воқеан, бузурго гуфтанд: «Исми ҳар чизе ту аз доно шунав, сирри рамзи аллиму ласмо шунав». Баъзе олимое ҳастанд, ки бар зами илму дониш Худои Таоло барошо заковат додааст, ақлу фаросат додааст, баъзе чизҳоро ба ҳамдигар қиёс кардаву фикру ақидашона мегӯянд, яъне ки бар зами илм ақлам доранд, зиракиам доранд, ҷаҳонбинишон васеъ аст, васеътар мебинанд, аз ҳама чиз огоҳтар ҳастанд. Воқеан ҳам ҳамин аст. Дар ҳаёт агар бибине, ду профессор аст, як нафаршо мебинӣ, хеле зирактар аст нисбати дигараш, агарчанде ҳардуш дар дараҷаи илмӣ баробаранд, профессоранд, аммо якеш мебинӣ, бисёр зирак аст, бисёр бофаросат аст, хушсӯҳбат аст, дар сурати як нафари дигараш бисёр аҳмақу аблаҳ аст, бо вуҷуди он ки даъвои профессорӣ мекунад, зеро ки ҷаҳонбинии мардум аз ҳамдигар тафовут дорад, ақлу тафаккури мардум аз ҳамдигар тафовут доранд. Дар рӯи дунё ду барг ба як шакли, як сурат нест. Аз куҷо метавонад дар дунё ду мард ба як ақл, як тафаккур бошад? Ҳаргиз намешавад. Ҳазрати Мавлавӣ Рум қисса мекунад, мегӯяд: «Мураке бар коғазе дид ӯ қалам, гуфт бо мури дигар: ин роз ҳам ки аҷоиб нақшҳо он кил кард, гаҳ чӣ райҳону чӣ савсанзору вард». Як мурчак, мега, дид, дар болои коғаз қалам рафтаву омадеста. Баъд ба рафиқаш, ба як мурчаки дигар гуфт, ки субҳоналлоҳ, гуфт, ҷураи и қалами ҷувонамарга бибин, чӣ қадар қалами ҳунарманд будааст, и чӣ нақшҳое дар болои хат кашидестай, баъзеш ранги гили райҳон метова навиштаҳош, баъзеш мисли савсанзор метова, гулзор метова. Гуфт он мур: «Кисба аст он пешавар». Гуфт он мур: «Кисба аст он пешавар, ин қалам дар феъл ҳаст, яъни асар». Ӯ мурчаи дигариш зирактар буд, гуфт: «Э мардак, чашмота калонтар бикшо, ӯ чилика намебинӣ, қалама қапидааст, ҳамун чилик тобуш додеста, набоша як асаре беш нест, ки ин қалам дар феъл ҳаст, фаръ асар, ям як асбоба, ягон чизи дига нест. Ин рози сараш бита мерава, ба пиш мезана, болотара нигаҳ ки даст ӯ чилики кора кардаистай». Гуфт он мури савум: «Каз бозу аст кисбаи лоғар, зи зӯраш нақш баст». Я мурчаи дигараш дуртар будааст, кушотар медидааст. Е гуфт: «Худо кӯрту кардааст, болоро нигаҳ кунӣ, охи и мускулша намебине, дам кардагӣ, бурумадагӣ бозуш, агар қуввати яму набоша, и чилик бурдаву оварда метуна и қалама». Ҳамчунин мерафт боло. Я мурчаки дигараш дуртар будааст, кушотар медидааст. Е гуфт: «Рӯ дар қавр ӯ калаи ғавсаби да чашмаш боз кардагӣ нигаҳ дора, ҳамо идора кардестай, набоша ин бозу ҳам як чи аст, ох, як асбоб аст, аз дасти ҳеҷ кор меояд». Ҳамчунин мерафт боло, то яке меҳтари мурон фатан буд бешаке. Гуфт: «Аз сурат мабинед ин ҳунар, Ки ба марг хоб гардад бехабар. Ба як нафар сардори сардор шуд аст. Вақте даъво ҷанҷол шуд бисёр шид, гуфт ки шумо ҳамат бесаводу ҷоҳиле, шумо чиза аз сурат набине. Охи ин сурат ки аз дасташ коре меомад, бибине ховуш мебара, ин мардака дасташ дроз мешава, чашмои алаш маҳкам мешаванд, ҳуш надора, дар биниш нос пиркини ай хоб намехеза. Гуфт аз сурат мабинед ин ҳунар, ку ба хобу марг гардад бехабар. И аз сурат нест, мега сурат омад чун либосу чун асо, сурат омад чун либосу чун асо, ҷуз ба ақлу ҷон набошад ин фато. Ҳама ин корро ақл мекуна, ҳама ин корро ҷон мекуна, ки шумо дидаш наметунед. Агар ӯ инсона худо ақлш надода боша, агар ҷонаш надода боша, ҳеҷ вақт қудрат надорад ки на даст, на сар, на панҷаву на қалам чизеро аз худ сабт созад. Бехабар аз ин ки он ақлу фуод бези тақлиби худо бошад ҷимод. Ба ҳазрати Мавлавӣ мегӯяд ки охи бечораи мурча ҳамин ақл дорад, аз куҷо мефаҳмад ки ҳамон ақл, ӯ дониш, ӯ қалб бе тақлиби Парвардигор як ҷисми мунҷамидай, аз ӯ ҳеҷ фоидае нест. Якдаме аз вай иноят барканад, ақли зирак аблаҳиҳо мекунад. Агарам як зара бе инояти Парвардигор мона, ақли зираки зиракҳоро бибине, чунон аблаҳиҳое мекунад ки дига аз ҳисоб мебирояд. Пас ҳама аз ҷониби Парвардигор аст. Аз ҳамин хотир агар бинем ки касе амиқтар дидааст чизера, ҳукмеро амиқтар назар кардааст, бифаҳме ки ҳама ба ҳидояти Парвардигор аст. Як бародаре бо номи Муҳаммад Абу Солиҳ ҷамъбаст кардааст осору оёту аҳодисро ва ба ҳам мувофиқ кардаву бо ҷараёни таърих гузорида аҷиб як ҳукме кардааст. Воқеан ин ҳукм пештар ҳам буд, аммо ба ин шакл суфта дар ҳеҷ ҷо вохӯрдагӣ набудам. Мегӯяд бечора мардуми мусалмон, яҳудиҳо, насрониҳо баҳс мекунанд ки яҳуд, ин бадбахти даҷҷол оё таваллуд шуда бошад, оё бошад дар ҳаёт, дар қайди ҳаёт ҳаст ё нест. Дар сурате ки даҷҷол 3500 сол қабл аз ин таваллуд шуда буд, 3500 сол қабл. Даҷҷол дар шаҳре бо номи Сомирия ки аз шаҳрҳои Фаластин аст ба дунё омад, дар оилаи яҳудиҳо ки аслшу аз Исфаҳон будааст, Асбоҳон, аз зоти Яҳузо, аз қавми Яҳузо. То 5 солагӣ мегӯяд мисли шахси фалаҷ шуда буд, яъне ҳаракати сариъ надошт, ба пош рост истода наметонист, гап намезад. Мардум мегуфтанд ин фалаҷ аст, аз хурдиш фалаҷ шудааст. Ҳатто ки падару модар аз баҳраш гузаштанд. Ҳокими шаҳр, шаҳри Сомирия, аз бас ки дид ки ҳамон кӯдаки бечораро партофтиянд, таҳти маъунати сарпарастии худ қарораш дод ва ӯро тарбия кард. Дар синни 5 солагӣ аввал сухане ки ба забон овардааст дар 5 солагиш будааст. Дар 5 солагӣ ҳаракатҳои аввалина ёд гирифт, қадамзанира. Чанде зиндагӣ кард. Аз бас ки шаҳри Сомирия мисли шаҳри Саддом, мисли шаҳри Гамора, шаҳрҳоро медонед, шаҳрҳои қадим буданд дар Шом ки қавми Лут алайҳиссалом дар ҳамин шаҳрҳо зиндагӣ мекарданд ва ливотату ҳаромӣ вақте ки аз ҳад гузашт, Худои таоло ба ҷазо гирифтор шу кард, ҳамаро ба хок яксон кард, тамоми сарнишиноша ҳамаша ҳалок кард. Ва ҳамин шаҳри Сомирия ҳам шаҳри ливотагарҳо будааст, шаҳри зинокорҳо будааст. Вақте ки ҷои ливотат ривоҷ меёбад, вақте ки ҷои зино, ҳаром, рибохорӣ ривоҷ меёбад, албатта ғазаби Худо болои ӯ мардум муставлӣ мегардад. Бародарои азиз, фаромӯш накунед, албатта ба ғазаби Худо гирифтор мешавад. Иза заҳара зино ав риба фи қаря фақад аҳаллу бианфусиҳим азаб Аллоҳ. Садақа Аллоҳу алазим, садақа Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам. Ҳазрати Расулуллоҳ мегӯяд, ки вақте ки дар маҳалле, дар маконе, хоҳ шаҳр бошад, хоҳ деҳа, зино ва рибохорӣ ривоҷ ёбад, ошкор шавад, мардуми ин сарзамин ғазаби худоро ба дасти хеш дар болои сари худ меоранд, албатта ба ғазаби худо гирифтор мегарданд. Ва ин шаҳри Сомирия ҳам, ки макони фосиқову фоҷиро буд, ба ғазаби худо гирифтор шуд. Аммо азбаски ин Даҷҷол дар оянда ба ӯ нақшаҳое, ки Худои Таоло кашидааст, бояд як фитнае боша, ин наҷот дода шуд, ба як ҷазирае бурда шуд аз ҷазираҳои уқёнуси Ҳинд ва дар ҳамун ҷазира таҳти сарпарастии як ҳайвоне бо номи ҷасоса, ки ин ҳайвон ба гов шабоҳат доштааст, аммо бениҳоят серпашм. Дар ҳадисҳои Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам омадааст, ба ҳадде серпашм буд, ки бо лафзи аҳлам Пайғамбар ӯро ном гирифтааст, яъне сар то по ҳама пашм. Ҳатто мега, сараш аз мақъадаш фарқ карда намешид, пеша ай қафош фарқ карда наметунистанд, ай дастаи ҳамун пашми бисёр шуд. Ҳамин ҳайвон бузургш мекунад, дар як ғоре бузург мешавад. Замони ҷавониш дар ҳамун ҷо гузаштааст. Баъдан вақте ки бузург шуд, калон шуд, дар синни 30-солагӣ бо таълими ҷассоса як рӯз дар назди ҳамун ҷазира, ки дар ӯ ҷазира мардум зиндагӣ намекарданд, необитаемый остров будааст, як гулхане мегирёнад, 3 шабу 3 рӯз нигаҳаш медорад. Як киштие ҳамун гулхана дидаву ба назди ҷазира меояд ва Даҷҷола мебинад, худаш танҳо дар ӯ ҷазира зиндагӣ дорад. Ҳамуро дар киштӣ савор мекунанд, хориҷиш мекунанд. Муддатҳо мамлакатгардиву шаҳргардӣ мекунад. Баъдан меояд ба шаҳри Миср, ки тамаддуни маркази тамаддуни Бани Башар буд дар замони фароина. Ба чашми худ дид, ки фиръавнҳо чӣ нав ҳукмронӣ мекунанд. Дид, ки мардуми авом, бечораҳо дар назди Фиръавн саҷда мекунанд, Фиръавна ҳатто, наъузу биллоҳ, Худои зинда мегӯянд. Ҳамин дар қалбаш дур омад. Аз ҳамун ҷавонӣ дар орзуе афтид, ки э кош замоне шавад, ки ман подшоҳи тамоми мардум, тамоми олам шавам ва мардум дар пеши ман саҷда кунанд. Яъне фақат подшоҳи оддӣ не, наъузу биллоҳ, подшоҳе, ки ӯро Худо мегӯянд. Дар иҷа бо қавми Бани Исроили хеша ақрабош вохӯрд. Дар муборизаҳое, ки ҳазрати Мусо алайҳиссалом бо Фиръавн бурд, инам шарик буд, ҳамроҳ буд. Вақте ки ҳазрати Мусо Бани Исроила аз шарри Фиръавн наҷот дода, аз Миср хориҷ кард, дар ҳамаи ино шоҳиди ҳол буд. Ба чашми худ дид, ки чӣ нав Фиръавна об ғарқ кард бо тамоми лашкараш. Баъдан вақте ки дар Тиҳ буданд, дар Тиҳ, ва ҳазрати Мусо ба хотири овардани алвоҳ, то ин ки ба Бани Исроил исбот кунад бадбахтора, ки охи ман аз ҷониби Худо гап мезанам, бибина ин мардуми аҳмақа, ки ҳазрати Мусо чӣ муъҷизаҳое барошон нишон дод, бозам шак доранд, бозам шубҳа доштанд. Гуфтанд: «Ё Мусо, агар аз назди Парвардигор барои мо чизе наёрӣ, мо сухани тира қабул надорем». Ин бадбахтҳо асои ҳазрати Мусоро дида буданд, амалша яди байзора диданд, ғарқ шудани Фиръавна диданд. Аммо ин мардуми бадгумони бадгаҳари шаккока бибине, ба ӯрам иктифо намекунанд. Аз ин хотир ҳазрати Мусо ба кӯҳи Тур рафт. Аз набудани ҳазрати Мусо истифода бурда, ҳамин Даҷҷол, ба қавли Муҳаммади Абу Солиҳ, ки дар Қуръон бо номи Сомирӣ ёд шудааст, дар сураи Тоҳо дар се мавзеъ номи Сомириро Худованд зикр кардааст, ин Сомирӣ, мега, ҳамун Даҷҷол аст. Аз набудани ҳазрати Мусо истифода бурдаву тилловориҳое, ки Бани Исроил аз Миср оварда буданд, баъзеша ба кору ба амали ҳалолу, баъзеша ба ҳарому дуздӣ, ҳамонҳоро ҷамъ кард, аз дастшон гирифт, об кард ва як гӯсолае дуруст кард. Боре пайки худовандӣ ҳазрати Ҷибриила дида буд. Аз изи ҳазрати Ҷибриил як каф хока гирифту дар дохили ҳамун гӯсола андохт, ки вақте шамол мевазид, аз дохили ҳамун гӯсола як садое мисли боъ хориҷ мешуд. Гуфт: эй мардуми Бани Исроил, наъузу биллоҳ, худои Мусо ва худои Бани Исроил ҳамин аст. Аз бас ки Мусо губш кардааст, фаромӯшаш кардааст, ин ҳами гумроҳ шудааст, гаштааст, наъузу биллоҳ. Дар пеши ҳамин саҷда кунед. Ва ин Бани Исроил ки бибинед, бисёр ҳассос ҳастанд, бисёр ҳарис ҳастанд ба дунё, ба ҷавоҳирот, ба молу зару зевар. Гӯсолаи тиллоиро дидан ки боғ мега, дар пешаш саҷда карданд. Ҳазрати Мусо омад. Ҳатто ҳазрати Мусоро Худованд хабар кард, ки ту дар иҷа банд ҳастӣ, гуфт, дар сурате ки қавми ту гӯсолапараст шудиянд. Ҳазрат вақте омад, аҳвола дид, чунон ба ғазаб омад. Ҳазрати Мусо бисёр бисёр шахси қавӣ буд ва бисёр шахси дар дин мутаассиб буд ва бисёр ғазабнок буд. Вақте ғазабаш боло мегирифт, дигар худша идора карда наметонист. Ҳоруни бародарша, ки акаш аст, аз худаш калон аст, аз мӯи сари ришаш гирифт, таконид, ба замин кашонид. Гуфт: ту куҷоро нигаҳ мекардӣ? Ман тура барои чӣ монда будам дар иҷа? Вақте ки мардум гӯсолапараст шудиянд, вақте аллоҳпарастҳо гӯсолапарасту суратпараст шуданд, ту чӣ кор мекардӣ? Ҳазрати Ҳорун аз ин зулми Мусо ба ифоқа омад. Гуфт: ябна ум, ла таъхуз билиҳяти вала бираъси. Э писари модар, гуфт, аз риши сар, аз мӯи сарам нагӣ, сарам теғ, айби ман нест. Ман тарсидам, ки ҳозир агар инора ҷазо битам, ту мегӯй, дар миёни Бани Исроил тафриқа андохт Ҳорун дар набудани ман. Аз ин хотир ман инора кордор нашидам, ки худат биёи ҳукм кунӣ. Ҳазрати Мусо Сомириро садо кард, гуфт: чӣ кор кардӣ, бадбахт? Гуфт: ё Мусо, ҳамун пайка ман дидам, ҳазрати Ҷибриила, ки ба ту ваҳй меовард. Аз бас ки медонистам пайки илоҳӣ аст, аз ҳамун изи пош андаке хока гирифтам, дар дохили гусола андохтам. Гусола садо кард, ин мардуми ҷоҳил дар пешаш саҷда карданд. Бо вуҷуди ҳамон қадар ғазабе ки ҳазрати Мусо дошт, ҷазош надод. Ҳазрат гуфт: фасҳаб фаинна лака фи лҳаёт ан тақула ла мисос. Гом шав, гуфт, бира, ту дар ҳаётат, гуфт, ба ҳар чизе ки бархӯрӣ, ломисос мегӯй, яъне ба ман нарас, ва ҳар чизе ки тура бибинанд, онорам ломисос мегӯянд, ки моро ба дастат нақаб. Ва ин олим ҳукм мекунад, бибине, мега, ҳазрати Мусо чаро ин мардака ба шиканҷа гирифтор накард? Ҳамон қавме ки гусолапараст шуданд, ба ғазаби Худо гирифтор шуданд, ҳазрати Мусо амр кард, 70,000 нафараш ба қатл расид, 70,000 нафара. Аммо шахсе ки сабабгори гусолапарастии қавм шуд, ҳазрати Мусо гуфт: фасҳаб, бира, гуфай, пеши ман. Ҷазош надод. Чаро? Зеро ҳазрати Мусо медонист, ки ин даҷҷол аст. Ҳазрати Мусо, ки пайғамбари Худо аст, медонист, ки қатли и ба дасти як кас фақат воқеъ мешавад, ба дасти ҳазрати Исо. Аз ин хотир гуфт: бира. Агар ҳазрати Мусо намедонист, ки ин даҷҷол аст, қавмша мекард. Ин Мусоест, ки ба як мушт дар Миср як нафар аз қибтиҳоро кушта буд, шумо қиссаша медонед. Ин Мусое ҳаста, ки вақте ҳазрати Азроил наздаш меояд, ки ё Мусо, аҷалат расидааст, ман ба хотири қабзи рӯҳат омадам, як мушт мезана ҳазрати Азроила, ҳатто дар хабарҳо омадааст, ки чашмаш овезон мешава ҳазрати Азроила. Пас чаро ин Сомириро чизе нагуфт? Зеро мега, ин ҳамун даҷҷол аст. Даҷҷол ки буд, ҳазрати Мусо гуфт: фасҳаб, хориҷ шав, гум шав. Баъди хориҷ шудан аз назди ҳазрати Мусо, мулки сарзаминҳои зиёдеро тамошо кард, бо мардум ошно шуд, ҳилаву дасисаҳоро ёд гирифт. Яке аз ҳамон ҳилаву дасисаҳо ташкил кардани гурӯҳҳои масонӣ. Дар бораи масонский ложа шумо иттилоот доред? Медонед, масонҳо чӣ ҳастанд? Яъне ки як ташкилоти махфӣ, пинҳонӣ, ки вақте ки намояндаҳош дар ӯ ширкат мекунанд, ҳамдигарро намешиносанд, ниқоб дар рӯ кашида мешинанд дар маҷлис, фақат ҳамн сардоршу дигарҳоро мешиносанд. Бори аввал дар таърих масонҳоро Даҷҷол ташкил кардааст. Ва ҳамин гурӯҳҳои масонӣ дар ибтидо аз Бани Исроил сохта шуданд. Даҷҷол Бани Исроила, қавми яҳудро аскари асосии худ қарор додааст дар мубориза бар зидди бани башар, хосатан мусулмонон. Ва ҳамин гурӯҳҳои масонӣ, мақсади ино чи аст? Мақсади ино он аст, ки ба ин гурӯҳҳо шахсҳои сернуфуз, бо сарвата даъват мекунанд, ҷалб мекунанд. Оҳиста оҳиста ба ҳамун кеши худ вақте ки дароварданд, азбаски пули беҳад калон аст, мебинанд, масалан, дар сарзамини мамлакате ҷавонҳои бохираду оқил мавҷуд ҳастанд. Яъне чи? Яъне дар мактабҳо мегарданд, нигоҳ мекунанд, дар мактабҳои олӣ мебинанд, ки кадом донишҷӯ коромад аст, кадомаш нест. Баъдан ҳамун ҷавонҳои коромада ҷалб мекунанд, хосатан ки ҷавони студента бо пул таъмин мекунанд, музди маоша метан, шароити имконотш метан. Баъдан барои он ки соҳиби вазифа шававу карьера куна, кӯмакш мекунанд ва аз миёни мардуми ҳамун сарзамин элита ҳосил мекунанд, гурӯҳҳои махсуси масонии худшуна. Охируламр, вақте ки ҳамун шахса ба сари қудрат бардоштан, ягон вазир шуд ё аз ӯ болотар, вақте ки подшоҳ я сарзамин шуд, худо меташу, ҳамун мулки сарзамина гӯё ки Даҷҷол забт кард, дар зери тасарруфи худ даровард. Мутаассифона, имрӯз дар олам гурӯҳҳои масонӣ бениҳоят зиёд ҳастанд. Яке аз он сабабҳо, ки масалан мусалмонҳо ба ҳамдигар бегона ҳастанд, парво надоранд, Фаластина мезананд, мисриҳош парвое надоранд, мутаассифона, дар ҳамин аст. Афсӯс, сад афсӯс, ки мо намефаҳмем, ғазаб мекунем. Чӣ сабаб бошад? Чаро ин ҷуволамаргон намехезанд? Чаро лоақал садои эътирози худшуна баён намекунанд? Барои он ки бисёриёш масонанд, лашкари Даҷҷол ҳастанд, ба амри Даҷҷол кор мекунанд. Аз куҷо сару садо баланд кунанд? Аз куҷо? Анамо қиссаи мурчара ман барои ҳамин баро ту гуфтам, ҳар кас ақлаш намегирад. Ва ин Даҷҷол то замони таваллуди ҳазрати Исо гашт, сарзаминҳои ҳамин атрофи баҳри Миёназамина ҳамаша забт кард, гирифт, аз худ кард. Вақте ҳазрати Исо таваллуд шуд, омад ба шаҳри Назарет, ба ӯ маконе ки Исо таваллуд шудааст. Баъдан вақте ки ҳазрати Мусо ба Байтулмақдис омада буд, наздиш омад, дар беруни дар истод. Дар Библия омадааст, ки як мардера дохили хона мефиристад, ки хоб ку бугӯ, агар ту пайғамбар ҳастӣ, даъвои пайғамбарӣ дорӣ, дар пушти дар кӣ истодааст? Ҳазрати Исо гуфт: дар пушти дар Антихрист истодааст, Даҷҷол. Антихрист, яъне ки дар забони Библия Даҷҷола Антихрист мегӯянд. Мо Даҷҷолш мегӯем ба ӯ хотир, ки пайғамбар Даҷҷолш хонд. Даҷҷол дар забони арабӣ ба маънои каззоб, яъне дурӯғгӯ, бисёр дурӯғгӯ, макор меояд. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам ҳамун бадбахтову кофироеро, ки, наузу билло, даъвои пайғамбарӣ кардаанд дар таърих ва шояд дар оянда ҳам бикунанд, ҳамонҳоро бо номи Даҷҷол ёд кардааст. Дар Ҷомеъу Сунани Термизӣ омадааст, ҳазрати Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам мефармояд: иннаҳу саякуну фи уммати аддаҷҷолун алказзобун 33. Ҳазрат мега, ки даҷҷолҳои каззоб, дурӯғгӯ дар уммати ман 33 нафар зуҳур мекунанд. Куллуҳум юддаи аннаҳу набӣ ва ана хатаму набийин ва ла набия баъди. Ҳар кадомаш иддао мекунад, ки ман пайғамбар ҳастам, дар сурате ки ман хотами пайғамбарҳо ҳастам ва баъди ман дига ҳеҷ пайғамбаре нест. Яъне ки пайғамбар ҳамун дурӯғгӯҳоро, шахсое ки даъвои пайғамбарӣ мекунанд, бо номи Даҷҷол ёд кардааст. Аз ин хотир мо ҳамун Антихриста Даҷҷол мегем. Я бобои ҳоҷӣ мега, ки хари Даҷҷол чӣ мешава? Э, партоя хартуна, худо бигира ӯ хара. Ин бечора мардум ҳолиам мунтазир истодиян, ки Даҷҷол ба хар меояд. Даҷҷол дига дар истребитело меояд, дар ракетаҳо меояд. Партоя ки дига и харотуна. Ӯ хари Даҷҷол, ки мақсад хар аст, ки бар зидди худо хуруҷ кардааст, хар аст, ки бар зидди худо зуҳур кардааст, ба ин маъно меояд. Аммо бубинед, ба ҳадде макор аст бадбахт, ки Қавми Бани Исроила ки ба чашми худ мӯъҷизаҳои ҳазрати Мусоро диданд, Бани Исроила ки аксари пайғамбаро аз миёни онҳо хориҷ шудиянд, чӣ нав гумроҳу гусолапараст кард? Пас мову шумо бояд эҳтиёт бошем. Бибина, як бадбахти бесаодат дар Хуҷанд зуҳур кард, як бесаводи ҷоҳил, фамилия Шарипов буд, валлоҳу аълам, наъузу биллоҳ, даъвои пайғамбарӣ кард. Баъзе мардум ӯро бо ба хонаҳошо даъват мекардиянд, ки пайғамбари Худо ба хонаи мо ташриф биёр. Наъузу биллоҳ, дар асри 20-21. Гуфт Мусо бо яке марди хаёл, ке бадандеш аз шақоват ва залол, сад гумонат буд дар пайғамбарим, бо чунин бурҳону ин хулқи карим, сад ҳазорон мӯъҷиза диди зи ман, сад гумонат мефизуду шак зан. Ҳазрати Мусо вақте ғазабаш кард, як нафар аз Бани Исроил аз ёхаш гирифт, ки охир лаънати Худо бар ту, гуфт: э малъуни кофир, охи ту дар пайғамбарии ман шак доштӣ, ин қадар мӯъҷизаҳоро аз ман дидӣ, ҳар кадомеша бо танқиду бо шаку шубҳа аз майнаи сарат мегузарондӣ, бонг зад гӯсолае аз ҷодуӣ, сажда кардӣ, ки Худои ман туӣ. Ах, хона сӯхта, як гӯсолаи як соҳиру ҷодугар бо гуфт, ту дарав дар пешаш сажда кардӣ. Ча набудӣ бадгумон дар ҳаққи ӯ? Ча накардӣ шак кунун, ай зиштхӯ? О, чаро ту дар ҳаққи ӯ бадгумон нашидӣ, ки шояд ягон ҳила боша? Барои чӣ дарав сарта дар пеши як бут гузоридӣ? Пеши гове сажда кардӣ, аз харӣ кард гашт ақлат сайди сеҳри сомирӣ. Сомирие худ кӣ бошад, эй сагон, ки Худое бартарошад дар ҷаҳон? Дар пеши як гов аз рӯи хариву аҳмақит мега сажда кардӣ. Вақте хари даҷол мегем, яъне хари аҳмақ аст, ки даъвои худоӣ мекунад, наъузу биллоҳ. Шумо хиёл накунед, ки ӯ даҷол дар болои хар меояд. Ин гапҳоро сарту партое. Ҳамин лафзи хар дар ягон ҳадис наомадааст, дар ягон наси шаръӣ наомадааст. Ин мардуми бечора ҳолиам мунтазиранд, ки даҷол дар болои хар сувор меояд. Мо худ дигар дар хар сувор намешавем, даҷол ки ҳукмрони ҷаҳон шавад, дар хар сувор мешавад. Гови заррин бонг кард, охир чӣ гуфт? Каҳмақонро ин ҳама рағбат шукуфт. Ҳазрати Мусоро ғазабш мекунад. Охир рӯту дар гур мега, ина боъ гуфт. Боъи ӯ шумо чӣ ибрат гирифте, ки дар пешаш сажда мекунед? Охир мо каломи Худоро меёрем, ҳикмати Худоро меёрем, панди насиҳати Худоро ба шумо меёрем. Ина як гов боъ гуфт. Чӣ гуфтааст, ки ин қадар шумо хар шиде, дар пешаш сажда мекунед? Вале мутаассифона як гурӯҳе дар байни мо пайдо шудааст, даъвои тасаввуфу ирфон мекунанд ва ба ҳадде ҷоҳил ҳастанд, ки ба қабрпарастӣ мубтало гаштиянд, қабрпараст шудиянд. Худопарасто қабрпараст шудиянд, масҷидравҳо қабристонрав шудиянд. Афсӯсу сад афсӯс. Ва далилшу чи аст? Мегӯянд, шайхҳои мо пирои мо дилшуна меларзунанд. Куш мо дилтуна биларзуне? Як нафарша гуфтум: Худо ҷон тамас куна, раққосҳо тамоми аъзои баданшуна меларзунанд, ҳайфини дил. Баъд ҳамун раққосҳорам пир мегире, шумо шайх мегире. Оғи ай сар тумона беақлои бефаросат. Дар дунё ҳар як соҳиру ҷодугар аст, хосатан дар Ҳиндустон, ҳамин магҳои ҳинд, йогҳо ҳилаҳое мекунанд. Дар ҷо шиштагие дар телевизор нишонаш метам, ҳамун курсиш аз замин як метр мехезад, ба дар пешаш сажда мекунӣ, ки ин корра дигаро карда наметунад. Субҳоналлоҳ. Ҳазрати имом Шофиӣ гуфт: агар шайхеро диде, ки дар осмон мепарад ё дар болои об медава, қадамаш тар намешава, мағрур нашаве ба ӯ. Шумо аввал бибине, ки мутобааташ ба Қуръон ва ба суннати пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам то чӣ ҳад аст, гумроҳ нашавед. Ман таъкид мекунам, ки бачаҳои азиз, гумроҳ нашаве, аҳмақ нашаве. Аксари мардума аз масҷид бегона мекунанд ино. Шахсе ки қавми масҷид аст, оҳиста оҳиста гум мешавад, дигар аз ҷамоат дур мешавад. Ҳа, чӣ кор мекунӣ? Дар хона мешинам, зикр мекунам. О, зикр дар сарат мона, зикр дар масҷид биё, дар пеши мардум бикӯ. Дин дини ҷамоатӣ ай. Хуб, қиссаи худмона давом метем, ки вақт мукам аст. Қисса кӯтаҳ. Вақте ки ҳазрати Исо шинохташ, гуфт и антихрист аст, даҷҷол аст, бар зидди ҳазрати Исо шуру шара бардошт. Охируламр кор ба ҳадде кашид, ки ҳазрати худованди Исо алайҳиссалома ба осмон бардошт. Шумо медонед қиссара. Ва баъдан ба шурӯъ кард дар миёни мардуми насронӣ чунон фитнаҳое андохт, ки имрӯз дини насроният ба 2000 фирқаҳои мутафарриқа ҷудо шудааст. Ҳоли яҳудиҳо худоро Яҳве мегӯянд. Яҳве дар баъзе ривоёти шайхҳои мо омадааст, ки Яҳве яке аз номҳои иблис аст. Иблиспараст шу кардиянд. Тамоми кӯшишу барои чи аст? Мо замина бояд омода кунем, то вақте ки ҳамун машияҳ, масиҳ, яъне ҳамин даҷҷол меояд, ӯро ба хубӣ бипазирем, қабулш карда битонем. Чаро дар дунё пароканда мешаванд? Ба ихтиёри худ мешаванд? Ҳаргиз не. Як бародари ҳоҷӣ қисса кард, ҳоҷи Файзулло, худо умрша дароз кунад, гуфт дар ҳамин Афғонистон бо вуҷуди ҳамин қадар ҷангҳое ки буд, дар замони ҳатто ҳамун толибон омада будани ҷангҳо буд, дар Ғазнӣ, дар шаҳри Ғазнӣ бисёри яҳудиҳо рафта буданд, ду нафараш монда буд, барои ҳамун синагогашона нигаҳ доштанд. Ин ҳамин қадар ҷангҳо да онҳо дар ҳамун шаҳр буданд. Дар тамоми дунё намояндаошу ҳастанд, зеро ки маконе ки амр фармони даҷҷол ба уҷа мерава, ҳамин синагога аст. Аскари даҷҷол ҳастанд бани Исроил. Мутаассифона, аксарият чу худшу намедонанд. Вақте ки амр шуд, ки фалон ҷо бикуч, бирав, ҳатман мерава. Ӯ дигар ҳуқуқи саркашӣ надорад. Чаро имрӯз мо ҳасад мебарем, ки ин қадар ино ба муродҳошон мерасанд, дар куҷое чӣ коре бихоҳам бикунанд? Зеро ки як командири зинда доранд. Командири ино даҷҷолай, бисёр зирак аст, бисёр бо таҷриба аст, сарвати дунёро ҳамаро дар зери тасарруфи худ даровардааст. Шояд касе савол кунад, ки охи ин даҷҷол нахост 3500 сол зинда мона, чӣ ҷои тааҷҷуб дора? Бачаҳо, чӣ ҷои тааҷҷуб дора? Вақте ки худои таоло ба иблис алайҳи лаъна муҳлат дод, то қиёми қиёмат зинда мемонад, дар сурате ки дигар ҷинҳо таваллуд мешаванд, мемиранд, иблис сабаб ине, ки то рӯзи қиёми қиёмат зинда аст. Вақте ки худои таоло ба ҳазрати Исо алайҳиссалом муҳлат дод, ҳазрати Исо зинда ҳаст. Ҳоли қабл аз вуқӯи қиёмат ҳазрати Исо ба замин меояд ва ин даҷҷоли бадбахт ба қатл мерасонад. Пас чӣ ҷои тааҷҷуб дорад, ки худованди мутаол ба як шахсе ба хотири фитна, масалан, ҳамин 3500 сол, 3000 сол умр ната? Мо шумо аксарият мо, алҳамдулиллоҳ, мегӯем, ки Хазир алайҳиссалом зиндаи, ҳазрати Хизр, ҳеҷ ҷои тааҷҷуб надорад. Дар ҳадис омадааст, Бухорӣ ва Муслим ривоят мекунанд, ин ҳадисҳо саҳиҳтарин ҳадисанд, аз ҳазрати Абу Саиди Худрӣ разияллоҳу ан, саҳобии пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, ки ҳазрати Абу Саиди Худрӣ ривоят кард, гуфт: яъти даҷҷол ва ҳува муҳаррамун алайҳ ан ядхула ниқоб алмадина. Вақте ки даҷҷол меояд, мега, андак пештар будавем, вақте ки даҷҷол мега меояд, яъне ошкор зоҳир мешавад, худша ошкор, наузу биллоҳ, пайғамбар эълон мекунад ва баъдан худо эълон мекунад. Худои таоло бар ӯ ҳаром гардондааст аз сарҳади Мадина убур кардана. Даҷҷол тамоми мулкҳоро тасарруф мекунад, ғайри Макка ва Мадина, ба ривоёти саҳиҳаи пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, ва ғайри Димишқ, ки дар уҷа мусалмоно таҳти сарпарастии Маҳдӣ дар муҳосира буданд. Дигар тамоми мулки сарзаминҳоро забт мекунад. Ака даҷҷол мега Мадина меояд ба хотири тасарруфи Мадина, аммо худованд аз бас ки ҳаромаш гардондааст, дуромада наметуна. Дар ривояте омадааст, ҳазрати Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам мега: лаҳа явмаизин сабъату абвоб, ала кулли бобин малакон. Дар ҳамун рӯз Мадина ҳафт дар дора. Дар ҳар дараш ду малоикаи Худо, ду малоикаи паҳлавон қаравул истодиянд, ки Даҷҷол надрояд. Вақте ки Даҷҷол нузул мекунад дар наздикии Мадина, як марде аз шаҳри Мадина хориҷ мешавад. Ҳазрат мега: ҳува хайру ннос, беҳтарини мардум ба дар ҳамо асри замон. Меояд назди Даҷҷол, ба Даҷҷол муроҷиат мекунад, мегӯяд: ашҳаду аннака даҷҷол аллази ҳаддасана расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳадиса. Ман гувоҳӣ метам, ки ту Даҷҷол ҳастӣ, ту ҳамун Даҷҷоли бадбахте ҳастӣ, ки ҳазрати Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳадиси ӯро ба мо кардааст. Даҷҷол ба гирди атрофиёш муроҷиат мекунад, ба мардуми ҳаволии Мадина муроҷиат мекунад. Вақте ки Даҷҷол назди Мадина меояд, дар ҳадис омадааст, ки се бор Мадина меларза, сахт меларза. Тамоми фосиқо ва мунофиқо дига шаҳрра тарк мекунанд аз тарси Даҷҷол. Не, Мадинаи Мунаввара барои хориҷ сохтани инами ҳаромиҳо, инами фосиқо ва мунофиқо меларза. Даҷҷол ба ҳамин фосиқо муроҷиат мекунад, мега: араайтум ин қаталту ҳаза сумма аҳяйтуҳ ҳал ташуккуна фи ламр. Бибинед, мега, агар ман ҳамин марда ҳозир бикушам дар пеши чашм ту, баъд аз нав зиндаш кунам, оё шумо, наузу билло, дар худоии ман шак доред, шак мекунед? Дар ҷавоб мегӯянд: не, агар бикушиш, зиндаш кунӣ, мо мегӯем, ту худо ҳастӣ, наузу билло. Фаяқтулуҳ сумма юҳйих, мекушаш, аз нав зиндаш мекунад. Ира истидроҷ мегӯянд. Вақте ки зиндаш мекунад, ин мард ба Даҷҷол нигоҳ мекунад, мега: валлоҳи ма кунту фик, валлоҳи ма кунту фика ашадда басиратан минни алъон. Қасам ба Худо, мега, яқинам боз бештар шид, ки ту ҳамун аъвари каззоб ҳастӣ, ту ҳамун Даҷҷоли малъун ҳастӣ. Ин дафъ ҳар қадар ки Даҷҷол кӯшиш мекунад, дига кушташ наметунад. Имом Муслим ҳадиса овардааст ба дар поёнаш мега: ва қола Абу Исҳоқ юқол инна ҳаза раҷул ҳува алхадир алайҳи ссалом. Мега Абу Исҳоқ, яке аз ровиёи ҳадис, Иброҳим ибни Суфён, гуфтааст, ки ҳамун марде, ки бар зидди Даҷҷол биромад ва ба Даҷҷол муроҷиат кард, ман гувоҳӣ метам, ки ту Даҷҷол ҳастӣ, ин Хизр алайҳиссалом буд. Ан ҳамун лаҳзада Хизр алайҳиссалом ба шаҳодат мерасад, шаҳид мешавад. Пас чӣ ҷои тааҷҷуб дорад, ки агар Даҷҷол умри мадиде дида бошад? Ҳеҷ ҷое надорад. Хуб, қисса кӯтаҳ. Вақте ки насрониҳоро мутафарриқ сохт, фитнаву найрангҳои зиёд кард, охируламр монда мешавад. Ба хотири истироҳат ба ҳамун ҷазирае, ки дар уҷа бузург шуда буд, киштӣ сафарбар кардаву меравад. Вақте дар соҳил фурӯмад, киштиҳоро рухсат мекунаду худ меояд, ки ҷассоса ҳамроҳи 20 нафар малоики Худо, ки ба сурати одам истода буданд, ба занҷирҳои бисёр ғавз мунтазиршанд. Аз даст пош мегиранд, дар ҳамун ғоре, ки таваллуд шуда буд, дар ҳамунҷо занҷирбандаш мекунанд, мебанданаш. Ин соат соати таваллуди ҳабиби Худо Муҳаммади Мустафо саллаллоҳу алайҳи васаллам буд. Ҳазрат дар ҳамон вақт таваллуд шудааст. Муддати 63 сол Даҷҷол занҷирбанд буд. Имом Муслим дар саҳиҳи худ, Муслима медонед, на, бачаҳо? Иншоалло, қавми масҷиди мо хуб медонанд. Саҳиҳи Муслим дар паҳлӯи Саҳиҳи Бухорӣ аст, саҳиҳтарин китобҳо баъди Қуръони азимушшан ҳисоб мекунанд. Ин китобҳое ҳастанд, ки дар ино ягон ҳадиси заиф нест. Қиссаи як қиссаеро овардааст, қиссаи саҳобии пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам Тамими Дорӣ. Ҳамин қиссаи ҷассосае, ки гуфтем, ман ира аз худам намегӯм, ира аз ҳадис баро ту гуфтаистам. Бо гумон накунед, ки ҳамин фантазияша кор дуровардаву аз худаш чизе лақлақ дора. Минбари пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ҷои афсонагӯӣ нест, бародарои азиз. Яке аз саҳобаҳои пайғамбар бо номи Тамими Дорӣ, ки аслаш аз Фаластин аст, ҳатто мегӯянд, ки зоҳиди Фаластину Урдун будааст, бисёр шахси бузург буд. Ин сардори насрониҳо буд, як кашиши бузург буд. Соли нуҳуми ҳиҷрӣ меоя, мусалмон мешавад. Ва дар назди пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам қиссаша мекунад. Дар ҳадиси дар Саҳиҳи Муслим омадааст, ки Фотима бинти Қайс разияллоҳу анҳо ривоят мекунад. Боре, мега, намоза хондем, дар масҷид нишаста будем. Пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам амр кард ҳамара, ки дар ҷоҳото бишине, ала мусаллакум, ҳеҷ ка, гуфт, аз ҷош такон нахӯра. Баъд ҳазрат, мега, болои минбар буромад, табассум кард, гуфт: «Медонӣ, барои чӣ ман ту кардам?» Ина бародар буд, Тамими Дорӣ, мусалмон шуд, соли нӯҳуми ҳиҷрат буд. Ва и барои ман як қиссаера кард, яъне ҳамун чизера, ки ман барои шумо таҳзир медодам, ҳамуро и ба чашмош дидааст ва субуташ барои шумо бозам бештар зоидтар мешавад. Ва қисса кард. Тамими Дорӣ мегӯяд: «Дар киштӣ нишаста будем, сайри баҳр доштем. Нохост дарё тӯфонӣ шуд, киштимон дигар раҳгум зад. Вақте ки субҳ шуду тӯфон қарор гирифт, дидем, ки дар наздикии як ҷазира ҳастем. Ҳамун заврақе, ки дар паҳлӯи киштӣ аст, заврақа гирифтему дар заврақ савор ба ҷазира хориҷ шудем. Киштиҳои калун ба ҷазира наздик намешаванд, шумо медонед, агар порт набошад, зеро ки хавфи он аст, ки ягон харсанги калон аст дар зери об. Агар дар харсанг бизана киштиву зериш сурох шавад, тамом, ӯ киштӣ аз кор мебирояд, сарнишинош ғарқ мешаванд. Аз ҳамин хотир киштӣ дар байни баҳр лангар мепартояд, дар ҳамон ҷое, ки масалан чуқур асту баъдан дар заврақҳо савор мебироянд. Дар заврақ савор, мега, хориҷ шудем ба ҷазира. Як ҳайвон омад, бисёр пашмина, ҳатто, мега, сарша аз қафош фарқ намекардем, ки кадом тарафаш сарай, кадом тарафаш қафо. Вақте ки хам шидаву алаф мечарид, ҳайрон шудем, гуфтем: «Субҳоналло, и чӣ ҳайкали маҳибай?» Нохост ба забон дуромад, гуфт: «Шумо кӣ ҳастед?» Ба забони инсонӣ. Мега, дар ҷавоб гуфтем: «Мо як қавме аз араб ҳастем, ту кӣ ҳастӣ?» Ба фикрам гуфтем: «Ту шайтонӣ, нахо гов гап зана». Гуфт: «Шумо ба ҳамин ғор дохил шаве, дар дохили ин ғор як шахсе ҳаст, бисёр эҳтиёҷ ба суҳбати шумо дорад». Мо аз як тараф тарсон, ки ин шайтон набоша, ягон зиён мо бирасона, аз тарафи дигар, вақте ки ин сухана шунидем, бисёр майл рағбатмон бедор шуд. Аз ин хотир ба ғор, мега, рафтем, дидем, як шахс бисёр мӯи сари ҷингила дора, як чашмаш аъвар, ба занҷирҳо баста шудагӣ дар девор. Наздаш омадем, гуфт: «Шумо чӣ касед?» Гуфтем: «Мо як қавме аз араб ҳастем, аз Бани Лахм ва Бани Ҷузом». Мега, суол кард, ки шуморо ба Худо қасам, нахлистони Байсон оё ҳаст? Гуфтем: «Бале, ҳаст». Гуфт: «Ҳоли хишк нашидиян хурмоҳош?» Гуфтем: «Не». Гуфт: «То замоне ӯ нахлистон хишк нашавад, ман озод намешам». Суол кард аз як баҳри дигар, буҳайра, аз як ҳавзи дигар, ки оё обш хишк нашидааст? Гуфтем: «Не, обш ҷорӣ аст». Аз як чашмаи дигар суол мукард, гуфтем: «Алҳамдулилло, мардум аз обш истеъмол мекунанд». Ба гуфт: «Пайғамбари охирзамон бурумад?» Гуфтем: «Бале». Афсусу сад афсус, вақт бутанг аст, агар ман калимаҳои ҳадиса баротун мегуфтам, хеле роҳат мекарде. Гуфт: «Оё, гуфт, арабҳо таслими ҳукми пайғамбар шуданд?» Гуфтем: «Бале, дар аксари ҳолат таслим шудиянд. Ҳоли баъзе қабилаҳо мондиянд, аммо аксари кул аллакай таслим шуданд. Аллакай пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳукмаш дар нимҷазираи араб мусаллат гаштааст, ҳукмаш паҳн шудагӣ аст». Баъд гуфтем: «Ту кӣ ҳастӣ, иқа савол мо мекунӣ? Туро чаро занҷир пеш кардиянд?» Гуфт: «Ман Масиҳи Даҷҷол ҳастам, Масиҳи Даҷҷол ҳастам», гуфт, «ва барои ман хабар омадааст, ки то замоне ҳамун нахлистони номбурда хишк намешавад, то замоне ки ҳамун ҳавз обуш замин фурӯ намебарад, то замоне ки чашмаи номбурда хишк намегардад, то замоне ки пайғамбари охирзамон тарки дунё намекунад, барои ман озодӣ нест. Аммо ман гумон мекунам, ки наздик омадааст вақти озодӣ». Ҳамин чиза Тамими Дорӣ ба чашмаш дидааст. Назди пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам омад, ҳамира қисса кард ва ҳазрати Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам аз болои минбар ира баён кард. Пас ман ба ҳамун шахсҳое муроҷиат мекунам, ки мегӯянд, ки Даҷҷол ҳанӯз таваллуд нашудааст. Ҳе бародаро, аз хоби ғафлат бихезед. О пайғамбар Тамими Дориро нагуфт, ки ту дурӯғ мегӯй, ҳоли Даҷҷол таваллуд нашудааст. Не, гапи Тамима тасдиқ кард пайғамбари Худо, аз болои минбар ба мардум баён кард, мардума таҳзир дод, ки ҳоштуна дар сар ту бигиред. Ва ба ӯ касое, ки то ҳозира бечораҳо гумон мекунанд, ки Даҷҷол дар болои хар сувор меояву баъд як телевизор дар даст шай мега, ки агар падару модарта нишон битум, наузу биллоҳ, биган, ки ҳамин Худо аст, қабул мекунем. Дар ҷавоб мардум бечорао мегуфтиям: бале. Баъд телевизора включать мекардааст яй болои хар, баъд сурати падарш ҳамон мардак медидааст, ки мегуфтааст, ки бачам, наузу биллоҳ, ҳамин Худоай, дар пешаш таъзим ку. Ӯ замоно бирафтанд. Е мардум, асри 21 да зиндагӣ мекунед. Дар ягон ҳадиси гапо наомадааст, дар ягон наси шаръӣ наомадааст, ки Даҷҷол дар хар сувор меояд. Дар ягон наси шаръӣ наомадааст, ки телевизор дар тай кашиш меояд. Баръакс, шайтонҳо дар хизматшанд. Мутаассифона, ин ҳафта мо гапа тамом карда натунистем, ҳафтаи оянда ба итмомаш мерасонем. Ман ба шумо суҳбат мекунам, ки чӣ хел байни Даҷҷол ва байни шайтони малъун шартнома имзо шудааст, ё ҳамкор ҳастанд, ҳампаймон ҳастанд. Шайтонҳо дар хидмати Даҷҷол ҳастанд ва ҳамун шайтона амр мекунад, ба шакли сурати падари аъробии бечора мешавад, дар ҳадис омадааст. Баъд мега: бача ҷон, наузу биллоҳ, ҳами Худои ибодаташ кун. Мардума ба инаи шакл, ба инаи намуд гумроҳ мекунад. Аз ин хотир и Даҷҷол ба қавли аса ҳаст. Олимои бузурги асри 20, аз ҷумла Бадиъуззамон Саид Нурсӣ, таъкид мекунад, ки Даҷҷол ҳаст. Олимои ҳатто замонавӣ, олимои мусалмоне, ки ба улуми дақиқ сару кор доранд, мисли Ҳорун Яҳё, ё қиссанавис нестанд, ино повесту роман наменависанд, ино муаллимои математикаву химияву физикаанд. Ҳорун Яҳё ҳатто дар интернет чоп кардааст, ки оё ҳамин Даҷҷол пайдо шудааст ё не. Бале, мега, и Даҷҷол ҳаст, Даҷҷол амал кардаистай. Аз ҳамин хотир, бародарои азиз, эҳтиёт кунед. Ҳама ҳамин фитнаҳое, ки дар ҷомеа барпо мешава, ҳама ба васвасаву ба дасисаи шайтон аст. Дар муқобили мо душмани бисёр хатарнок истодааст, душмане, ки сарвару саркардаи он Даҷҷоле ҳаст, ки то вақти вуқӯи қиёмат намемира. Душман сардоре дорад, ки бисёр таҷрибанок аст. Ӯ инсони оддӣ нест, мисли мову шумо, таҷрибаи 3500 сола дора. Ва ҳамин бадбахт дар муқобили уммати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам истодааст. Ва дар шартномае, ки бо ҳамроҳи Иблис имзо мекунанд, пункти аввалаш ҳами аст, ки уммати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам билкул аз рӯи замин нест карда шавад, наузу биллоҳ. Пас ягона илоҷи мубориза бар зидди ин Даҷҷоли малъун ва лашкари бадбахту бадтолии он иттиҳоди мову шумо аст, чанг задани мову шумо ба рисмони аъло, ба Қуръони азимушшаън ва ба аҳодиси Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ва ба шароеъ, ба мақсад, ба ривоёту ба осори бузургони мо ҳаст. Агар ҳамин кора накардем, шайтони малъун ҳамроҳи ин рафиқаш Даҷҷол метавонад, ки моро пароканда пароканда кунад. Барои кори бисёр лозим нестай, мусулмона ба мусулмон ҷанг медозаду самараша истифода бурдан. Мутаассифона, вақт тамом шуд. Дуо мекунем, ки Парвардигоро, аз шарри Даҷҷоли малъун, ки ҳабибат Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам и уммата таҳзир медод ва ба ту паноҳ мебурд, мо паноҳ мебарем, зеро мо оҷиз ҳастем. Худоё, Худовандо, қадамона росиху устувор дар исломи бузург бидор. Худовандо, нагузор, ки ин Даҷҷол бо лашкари манфураш мардуми мусалмона гумроҳ созад. Парвардигоро, оқибати кормона ба хайр анҷом деҳ ва исломи азиза дар саросари олам мунташиру пирӯз гардон. Аллоҳума инна наузу бика мин алкуфри валфақр. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر وفتنة القبر. اللهم إنا نعوذ بك من فتنة المسيح الدجال برحمتك يا أرحم.